Аз ҳафтаномаи «Зан ва мард» сармуҳаррираш Меҳрафрӯз Неъмонзода мехоҳад, ки шуморо табрик гуфта бошад бо нахуст консерт. Хоҳиш мекунам, Меҳрафрӯз Неъмонзода, як қарс мезанем ба ифтихораш. Иди баҳору зебоӣ муборак, марҳамат. Саломат бошед. Ман дар дили дӯстон баҳор овардам, ман дар дили дӯстон баҳор овардам, ман дар дили ошиқон хумор овардам. Аз гумшудагони ишқ дар дашти фироқ пайғому саломи ёдгор овардам. Саломи маро бипазиред, дӯстон, меҳмонон ва ҳозирини гиромӣ. Тавре ба ҳамагон маълум аст, нашрияи «Зан ва мард» миёни 30 нафар овозхон ва 30 нафар шоиру шоираҳо озмуне таҳти унвони «Таронаи ишқ» эълон дошта буд, ки аз миёни 30 нафар овозхон Наимҷони Сайдалӣ, ин ҷавони зебо, Саломат бошед, раҳмат. сазовори ҷои аввал гардиданд ва мо аз номи аҳли эҷоди ҷамъияти Чархи Гардун, ҳафтаномаи Чархи Гардун ва нашрияи «Зан ва мард», ки озмунро махсус он нашрия эълон дошта буд, Наимҷонро табрик мегӯем ва таманно мекунам, ки ҳамавақт шумо, мухлисони азизаш, ин ҷавони соҳиби истеъдодро дастгирӣ кунед. Ҳамеша дар ҳама ҳафтаномаҳо, на танҳо дар «Зан ва мард», сазовори ҷои аввал ва зафарёб гардад. Наимҷон, муборак шавад. Саломат бошед, апаҷон, раҳмат. Муборак бошад, диплом. Саломат бошад, раҳмат. Бо дастгирии шумо миннатдорам. Оҳо, муборак бошад, саломат бошед, ид ба шумо муборак бошад. Рафтем, як қарси пурмаҳаббат ба ифтихори Наимҷони Сайдалӣ.